дастаи мунтахаби наврасонии Тоҷикистон оид ба футбол ҷамъомадии таълимиву тамриниро дар Бангкок анҷом дода ба шаҳри Чонпурӣ рафтааст, ки он ҷо ду бозии аввалро дар давраи ниҳоии Ҷоми Осиё 2023 анҷом медиҳад. дар ин бора ба Амидховар дар Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар додаанд ва дархости ниҳоии мунтахаби наврасонии Тоҷикистон барои иштирок дар Ҷоми Осиё 2023 23 бозингар, 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 8 нимҳимоятгар ва 5 ҳамлагар шомил шудаанд. дар Ҷоми Осиё 2023 байни наврасонӣ ки аз 15 июн то 2 июл дар Таиланд баргузор мешавад, мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи се бо дастаҳои Чин рӯзи 16 июн, Арабистони Саудӣ 19 июн ва Австрия 22 июн бозӣ мекунанд. дастаи мо ду вохирии аввали марҳилаи гурӯҳиро дар Чонбурӣ ва бозии давраи охиринро бо тими Австрия дар Бангкок баргузор менамояд. бар асоси натиҷаҳои Ҷоми Осиё 2023 байни наврасон 4 тими беҳтарин соҳиби роххат ба Ҷоми ҷаҳон 2023 мешавад.